Assalomu alaykum do'ston. Dasturxonning новинка омадаги дар дукони Парвиз. Парвизjon нархи гавза. Assalomu alaykum barodaron. Баланд гавза. Борои новинка омадаги ай. Боз ман як дона шавӣ карашона нишон медиҳам. Бинем нархҳо дар ягон ҷонаист. Размерош ҳам гавза. Размерош ай 20 то 5 метр ҳаст ай. Нигоҳ кунед бородаи. Дастархон ахшиги шавӣ. Чанд ба чанд ай? Ин размери 20 ба 1.5 ай. Наша гавза. 250 сомон. Чанд ранг дора? Як ранг дора фақат. Се размер ая? Се размер. 20 Парвизjon размерош гавза. Як ба ду чанд ай? як ним бардаш 250 сомон ай. 250 сомон. 180 ба 320 300 сомон ай. 180 ба 4 метраш 350 сомон ай. 180 ба 5 метраш 400 сомон. Адрес гавза. Адрес дарвоза якми пажарка ва 4 қатор. Айда сирос. Айда сирос. 4 қатор. 4 қатор магазин Парвиз. Дӯстони на чораҳаи хитобозор мешак. Чораҳаи хитобозор ки омадед дасти чап мегарден. На дукони бар 166 дукона ина. Баъд аҷа ҳама чӣ дора. Пастилҳои арзон дора. Чӣ ки медонед пастилҳои реклама гирем, пастилҳои арзон дора. Сарчоқ дора, адёло ҳамаш распродажа кардагим додама яуда ҳамаш ҳастай. Сарчоқҳои очабача 60 сомон ай. Ина хай бо номероша мемонем бо занг занед. Дастсафка ба ҳама ҷора дорем.